Assalomu alaykum bardaро подписчикои канали главни мо ва шумо тоб мошино ҳама каса созани хубен зинда ва сарбаланд бошед. Бардаро мисли вақта дар мошин бозор қардем гарени афта мошин бисёр дуромадне ки гарени қимат стараца кардем навори зур кардем барои шумо ки мошинои нархҳои дастрас арзон арзанда то охири бозор аҷдад кардем ки нарх навои мошин бифурӯяд ки мо арзонтар сиёмка кунем пешкаш шумо кунем. бисёри мардум бисёри подписчикҳо шоҳиди зиндаанд ки наёфтанд бисёр мошини арзон мехабане бардата айгиҷо сиёмка мекунем мошинаро арзонаму айму сайто хай советчон мере мебинем баъзе мошина бардаро масадха чикор мекунед шумо фақат лайкҳоро бизанед ба хотири додарактон подписатсия кунед зангулачаи канала дафсе монед кадомеда чӣ намуди мошин маъқулае бинависед дар комментар насиб боша ҳафтаи дига омада ба навор мегирем. баъд баъзе бардаро комментари да бисёр менависен хеле бардаро мо ҳам старатса мекунем ҳамун мошини мехостагӣ та букоем биёбем фақат мо ҷидат мекунем чӣ ба ҳамун мошини мехостагӣ та зурша нархи дастрас ва арзон арзандаша монем. ба ҳамин хотир гапа зиёд намекунем. ҳазор раҳмат ба диққататон зинда ва сарбаланд бошед ки ҷоида бошед набошед обод бошед рафтем навора то охира тамошо мекунем лайкҳоро дастгириёро фаромӯш намекунем. марҳамат бардаро Lexus GS нархи дастрас бардаро нархи арзанда ёнемша соли 2006 ё 7 2007 сол бардаро ҳуҷҷат солна шан хака то охири сола ҳуҷҷат дошта безключовой доступ дошта бардаро марҳамат ҳолати қафош марҳамат бо ҳолати тараф дар қафо электропакет салон кожни салонш не ки зинда буда бардаро 4 дарш не ки безключовой доступ 4 дар электропамят сидени плюс обогрев сидени шта коробка автомат монитор калон бардаро скаменко ҳарди тараф лифт капо чойка ка маноз як ҳолати мотор объем мотор бардаро ҷон ин дувнима дувними 6 цилиндра севнима ишо севними 6 цилиндра буда марҳамат ҳолати фартуки пешану зада пуш капоча наша 66000 монем ака 66000 сомон боз муомила меша рақамота бугу ака чанд 117 27 22 29 марҳамат рақамо зер навода занг зани алоқа дабрен. бисёри бардаро хоҳиш карданд ки ягон тарафти обязательно бозор сечкаи простои элеганс комплектатсияи зур автомат чапартои най ҳамада зури зур простои зур соли 1995 саб сафеди оригинал тоза сафедаи бардаро ҳолати балнош дискачои заводскои ҳама чизе ки дидесен бардаро заводскои хича марҳамат ҳолати тараф бардаро номерошам падарка биё капоч багаж яви кремака чашкош варид дора чашкош варид надошта мегоз як ҳолати багаж мебинем бардаро марҳамат атсекои қафош нозада тағорош не ки бад нест бардаро зури бад чашкош варид нест ҳардаш маълума ки варид нест таги мошин тоза якам тагиш зурда як ҳолати салонша мебинем бардаро элеганзи тоза обшивка кафидагӣ даридагӣ кандаги нест потолок сӯзда дар қафо электропакет марҳамат ҳолати обшивкаи пеш рули бо спорти доштаи бардаро стили mg 4 дар электрокоробка автомат ҳама чизе ки дидесен бардаро заводскои хича шток приборшам даже объёмни задагиам объём моторшам бо моторшам объёмнигӣ будай бардаро калидшам рибка марҳамат ҳолати фартуки бед объём мотор до фуки мошина диден чихе нозадаи тозаи бардаро марҳамат чашко варид нест мотори объёмни доштаи нарша чанд симонем тағои ҷон 52000 сомон боз муомила меша хабул мекунем нархи дастрасаи бардаро рақамота бугу ака 20 555 8588 марҳамат рақамо зери навода занг зани алоқа даброи данаи бозии навда бардаро сечкачои буқаги қатқичи бека метонен айҳози чиптоша хайдорӣ кунед ки бениҳоят камай бардаро 2999 дона бениҳоят камай тага мошино чӣ хела мардакӣ гап за холисайло не миёи неми состав инау чӣ хела ай пештара дабо изураё хулас бардаро метонед рақамои мо 556 се табис да салон рекне чекот до нафартон иштирокчии бозӣ мошин ки мумкин финалус тестарак маълум ша уже ба ҳамин видео мумкини чӣ нафушем тай 1,5-2,000 чиптамон уже мефушем бардаро ки барои ки состави бихаги мошинаи гарини хеле мегаштагии зурам бардаро ҳаматон да омад зинда ва сарбаланд бошен ки ҷоида бошен набошен обод бошен неки гап нест ай барои меҳмондорӣ ихе ашушени гуфти гапо гап нест ай ҷои ёда бо ма хидм хела хирсанд бача гап нест ай бобояҷи гап
насиб боша бардаро ҳана мошина ҳай кадесем тайёримона дидем мо ҳаракат мекунем тарафи қирған мардуми қирған ждат кунем шоҳҷоизара гуфта будем ки мебарам ина насиб боша мо ҳаракат мекунем ҳаматонда омад метонем бозии нав чипта хайдорӣ кунем ҳаматонда бурдборӣ хонем ждат кунем мардуми қирған шоҳҷоизатона бигирем. Ассалому алейкум бардаро подписчикои YouTube канали Топ Мошино ва Instagram канали Топ Мошино ва TikTok канали Топ Мошино. Бардаро инава чӣ хеле ки ваъдатон дода будам гуфта будам ки шоҳҷоизара кадоме бизана назана мебарам хидм заправкаш мекунам хидм миёрам дар дари хонааш мемонам. Ина бардаро ина додараки мо. Салому алейкум. Номи чи ака? Раҷабмурод. Раҷабмурод. На хидат ба чанд дона? 9 та. 9 дона чипта қатиё. Хидат бобоёҷи падараш мешавад. Номи хидат чи бобоёҷи? Бобои Шодимурод. Бобои Шодимурод. Мошинча чӣ хелай? 100%. Бозӣ реални будай? Реални. ҳақиқат доштай? Ҳақиқат дора албатта. Хидат маро мешноси ягон хеш тавору мешавад? Намешносам. Мошинча чӣ хелай? Мошинча ашшениё чӣ хелай бобои ҳоҷи даоҷимурод? Камбудӣ надора. Ягон камбудӣ мошинча маъқул ши? Албатта. Мошин худованд ҳамавақт дар ҳамин туё хизмат кунад кадом. Дар ҳамин ноҳия гуфти гапо номери як ҳамин ноҳия иншоалло ки дар туё хизмат кунад. Хулас бардаро шуморо метавонед аз старт бозии бурдно ки мо ҳам чипта бихарем бардаро. Уже старташ уже набромада 20% чиптомонро фурӯхтагем. Успед кунед нархи донаи чипта 45 сент миқдори чипто бениҳоят камай бардаро. Чанд қа миқдори чипто кам ши шамси бурд калон мешавад бардаро. Ҳаматон да омад зиндаву сарбаланд бошен ки ҷои да бошен набошен. Биё бобои ҳоҷи аки як дуом омте. Ин худованд ҳаматона коротона барор бигирад. Сеҳат саломат бошед. Аллоҳу акбар. Эй гап нестай. خدا فیض بیرزانه تا و مست خدا احمد الله شما ای گام گام بابا جی نه کلتای شوجوزه مرسدس شما ای گام حجتاش دانامتون کدگی تیاره بابا جی خوب نه که گاب نیست برای مهمانداری ایخی اششنی گفتی گپا گاب نیست ایجای یادا با ما خودم خیلی خرساندم نصیب باشه شوجایزه دیگری مون کدام بزنه فرق نداره اروپا هم باشه میبرمش باردارو هیچی نیست بردنش باردارو ای بچه ای گاب نیست بابا جی گاب نیست ҳазор омад бобоёҷи я дои дига барои подписчикон мардуми ғариба аллоҳу акбар зинда бошем бардаро ҳаматонда омад бардаро хай кадоме чӣ чизе зад назад бардаро дами ака ошаваш насиб боша бо дафи дига навбати шумои бардаро ҳазор омад ба диққататон зиндаву сарбаланд бошен рафтем дастгириро фаромӯш намекунем. Ассалому алейкум бардаро подписчикои YouTube канали Топ Мошино ҳама каса созен хубем умедворум зиндаву сарбаланден. Насиб боша ирӯз рӯзи мошинсупорияи бардарои акҳомон омадаги насиб боша мошина оз месупорем айгиҷо омадаи чихелӯзи ҳамаша мефаҳмонем бо бардаро ки iPhone бурд кардаган ва ёрам оз дар пишти камера истодаган ҳамаша месупорем бардаро. Бардаро мо ҳазор аҳматон мегӯм барои дастгирии беҳтарин ки ба дастгирии шумо миқдори чиптои мо ҳам тез бучид ҳам бозира ҷамъбаст кардем бозира мардум дид уже гуфти гапо роҳат кардан честнигӣ бозира дидан гуфти гапо маззаи мардум як хелеш гирехт. Хулас инаи старт бозии бурдо ки нави мо мешавад ки шоҳҷоизаи главни мо шумо Мерседес сечкаи абёни биана Opel хетчбек мешавад 2110 ин мошиное ки састафи ки ман мондагим бардаро мошинаи хеле биқагиян хеле бутур-мутур нестан бардаро мошинаи зуран кадоме ҳамин шоҳҷоизаҳои мара мезана ина мисол намёра мезана фора агар бихоҳ ба ҷош пул метавон буфора ҳайкина бигане ки ман 100% гарантия метавонам бардаро ки
омади шербача зади амёраку ма 100% боварӣ дорам ки айнияти фурӯш намекунӣ барое ки састафи биқагиай бардаро хулас бардаро рақамҳои ватсап мо бениҳоят осона зери навордаи ҷамъи 990 ва пеш мошинода ҷамъи 990 кунем 556 320 салом роӣ кунед чектон апартон шумо иштирокчии бозӣ мошен бардаро уже мо як таи 20% чиптона уже старта напартофта бозира намонда мо фурӯхтагем бардаро ба фикрам ки тезтарак ҷамъбаст мешавад 2999 дона миқдори чиптаи бениҳоят камай 2999 дона қати чипта бардаро мардум бозӣ мини гузарондесанд ҳисобе ки намиям бозии миниай бардаро ба ҳамин хотир чӣ кор мекунед чектон апартон иштирокчии бозӣ мошинед тезтарак бозия ҷамъбаст кунем финалам тезтарак амия дисерӯзода аниқ мекунем бардаро рафтем акн насиб боша мошиноро меспорем якамон айгиҷо омада чӣ омада ассалому алайкум акаҷон чӣ хел шумо нағзаи хубе саломатиё тинҷ омаден айгиҷо омаден ака шумо вилояти суғ вилояти суғ ноҳияи дивасит аҳа деҳияи яхтан қишур ҳами бо ай ба ки ай бачатон ай мо чипта харида буданд чанд та чипта харида буд 110 та чипта харида буд ана фарзандтон ба фикр мора гуфта буд ки мошина дар номи падарам кунед ҳамин хел буд ака хулас ҳами бозӣ ҳақиқат дошта ё надошта ҳақиқат пештар ки акаҷон остафан омди мана худо шукр дидим мошинча чӣ хелай акаҷон мошинча 100% мошинча зур наст қабулай акаҷон хулас инаи ҳуҷҷатоша қати айучот буродарги транзит тайёрай ана ном фамилияи худат акаҷон ана тоҷиқулов тулагана ака инаи ҳуҷҷатоша инаи документоша акаҷон чӣ хел будай бозӣ ҳақиқат дошта ё надошта бозӣ ҳақиқат раҳмат ҳамиқа чизе кардаги билет харидаги ӯ чизе ҳамаш ба раҳмат қиссагузорӣ кард бо ҳам бурдим гап нест ака мехарем иноям лоим бурд кунам и бозиҳои нав чӣ хелай мошинчоша бо хушрӯ худо хат бо бозӣ мекунем хулас ана акаҷон ман худо да ягон хеш тавори наздикӣ дорам бачаи холам мешай амам мешай чӣ мешай ягон хеш якум бора дидеста правилно гап нест акаҷон ана хулас бардаро нигоҳ кунем биё мардуми айфон биёем бесен инҷа шуморам хулас ана чӣ гуфтани доред мардуми ютуб да ҳамаш ба барори кор илоҳим ҳама ҳамин хел насиб кунад шумо боям барори кор гап нест раҳмат миннатдор насиб кунед ҳамин мошин фақат дар тӯйхонаҳо хизмат кунад рафтем бародаро ки айфон метем айфоно кани биёрен айфоноро чӣ хел гуфтум най бардаро кадоме айфонои кадоме 50 дона чипта харидорӣ кардаги буд ана чиптошон хай конвертои пули баъзеш зад баъзеш назад хай на айфоно падарка мешава бардаро оз қатъи хулас салому алейкум акаҷон чӣ хел шумо нағзаи хубе шумо айгиҷо омаден ака айдушанбе айгиҷош акаҷон поёни корвон шумо чанд дона аймо чипта доштен ки айфон бурд кардед $2 гирифтага ба фикрам 50 та $2 гирифтага чӣ хеле гуфтум бардаро кадоме 50 дона чипта харидорӣ мекунад фарқ надорад чипташ мезана намезана айфон 17 гуфти гапо туҳфа мешава ин айфон чӣ хеле акаҷон нав ҳастай пулонбош ноканда диден акаҷон қабул акаҷон зинда бошӣ бозии мо честни буда ё набуда ассалому алейкум акаҷон чӣ хел шумо фарзандо хубанд айгиҷо омаден шумо акаҷон кадом ноҳия ҷамоати гиҷо ҷамоат деҳқонобод участка қабодиён участкаи қабодиён ҳамин худат аймо чанд дона чипта дошти ака 50 та $1 гирифтага 50 та $1 гирифтага бозӣ ҳақиқат дошта на бозӣ нам ҳама мардум гирифтеса ина мошин гирифтеса ина айфон гирифтеса пул гирифтеса ина бачаҳо тинҷа ҳама соза бозӣ соз вақтеста хулас худат ака мара мешиносӣ намешиносӣ якум бора дидеса гап нест акаҷон айфона қабул кин насибтон кунад чӣ хел ака нав ҳаста ё кӯна ассалому алейкум тағоиҷон чӣ хел шумо нағзаи хубен саломатиё нағза насиб боша шумо айгиҷо омаден акаҷон душанбе омадам рости гап ҷанчам иштирок кардагай дар бозӣ мара равон кардагай гап нест чанд дона чипта қати 30 чипта харидорӣ карда бо якта конверт бурд кардагай ана бардаро ма як чиза ногуфтатон намонум аксияи 30 донага сар дода будум даётон боша кадоме 30 дона чипта харидорӣ мекунам фарқ надора гуфтум ки ҳами конверти пули зад бидон ки соҳиби айфон шид ини ака ба фикрам 1000 рубл задаге бисёр назадаге 1000 рубл задаге 1000 рубл қати уже ина соҳиби айфон шидаге бардаро айфон чӣ хел буда ака айфон тенҷа пачка ноканда ака хулас ҳами бозии мо ҳақиқат дошта ака ҳақиқат шаффофа бозӣ дурустаа бозӣ бе ягон тағабозия гап нест акаҷон
бардаро шумо метонен айн старт бозӣ бурдно ки мо метонем бардаро чипторо харидорӣ кунем. нархи чипта бардаро 45 сомони тоҷикияи 10 та бигирен, 1 та туҳфа мешава бардаро. насиб боша ҳозир шаҳри ана киҷо буд тами эскла задагӣ тарафи қирған, тарафи бандар, хулас тарафи бандара қирған киҷо ҳамҷа мебарем, эскласа мебарем, ҳозир заправка мекунем, туда суда мекунем, биё айси биё. Заправка мекунем, шай сусу мекунем, мойка пойкачай ба чоткиш мекунем, мебарем, дадри хонаш меспорем. ҳаматонда омад бурдборӣ хоҳонем бардаро, лайкҳо ва дастгириҳо фаромӯш накунед. дальша хеле ки бардаро ана айфонҳоро спордем, анаи бародармон камтар дер кард, нав расид омад, ана ба навор бисезем, пешкаш шумо мекунем ки шумо бинед ки бозии ҳақиқат ҷа. Ассалому алайкум акаҷон, чӣ хел шумо? Саломатиё нағзай фарзандо хуба акҷо омаден ака? балан яй абдурахмони ҷомиё балан бугу ака. хеле айма ака чанд дона чипта хайда гирифта буди ака? 50 та ягон конвертои пулӣ зада буди? 2000 рубла зада? чӣ хеле ки гуфтум ки айфон падарка ина акаҷон айфоно қабул акаҷон, бозии ҳақиқат дошта ака? честни буда акаҷон? хеле мақсад ягон гап нест акаҷон, зиндаву сарбаланд бошӣ. ана бардаро насиб боша, анаи бозии навда бардаро сечкачои марамат бардаро Opel Ashka мотори, ана Ashka хеҷбек бисёр мардум хоҳиш мекунад, тоза тайёр шавифтагимтон бо нархи арзанда дастрас. хулас моторшан қаврға мотора, мотори иминои қаврғара гарен мекунад 2006 ё 7 2000 ана 4 сол бардаро марамат улати тараф тана шак краска талаб нест. боз мардум бисёр ана хоҳиш мекунад мотори қаврға бисёртар шавад, ина марҳамат. фақат шумо лайкҳоро бизанед, дари қафо рӯшнои салонш гарен тоза, потолокшан бад нест. ду дар пеш электра, ду тарафа мултирул, коробкаш боша механик. ҳозир як ҳолати мотор шавад. Небиё капочак шон ки мошин дистивителна дрын берун тоза бдай бардаро. Марам як ҳолати мотор шавад бинем. абиё мотор дидем, бардор моторои 1.8 қаврғагӣ, ҳолати фартуки пешину зада, чашко тоза. хулас нарх боша бардаро 59000 сомон, боз муомила меша. рақамо та бугу ака? 5 та 5 65 52 марама рақамо зер навда занг зани алоқада бурем. марамат бардаро бисёри сечкаи сафед ана хостан, тоза шарафти дударҷон обязательно си он как ина марҳамат бардаро акам бо дажам хел наглигира да таво қабидаги соҳиби мошин қиматш мега старац академ арзон кадем нархи дастрас бардо задем ба ҷои шумо калапус бо биёин шумо гуфти гапо наглигира бихафен савдо кунед. хулас мошинча тана шак краска талаб нест, ҳуҷҷат утил дора? утилизатсия дошта хайрат, ай ҳуҷҷатуш да утилизатсияш қиматаи бардаро. марамат ҳолати ин тараф, марамат ҳолати қафо, мошин гарени тозаи бардаро, як ҳолати багаж мебинем. атсекои қафош нозадаи бардаро. марамат тағорошам дидем, бад нест, даи сини сол ҷе тағоро ё барбар шикоф шида рафтестан, чашкоам кафидагӣ, пусидагӣ, варид надора бардаро. каму коррозия ба хайра, тана шиша гуфтен краска талаб нест, бернаш кор надора. марамат ҳолати салонш не ки салонш да гап нест, салон гарени заводской тоза. нигоҳ кунед чӣ хел дамаки хушрӯи бардаро. коробка хай механик бо торпедаи абёнигӣ задагияи бардаро бинем, прастоӣ нест, торпедаш абёнигӣ буда. люкам дора бардаро. биё ака капочак шо. марамоз як ҳолати моторша мебинем. абё мотор 1.8 бардаро, ҳолати фартуки пеш нозада, торишоткаҳоша ҷош дабда. бози бардаро даи сини солам, даи нархам, мақсад састани прастоишам бардаро чӣ хел бугум қина ёфтанаш. нарш боша бардаро 42000 сомон, боз муомила меша. биё рақамо та бугу ака? 937 01 27 47 марама рақамо зер навода занг зани алоқада бурен, лайкова дастгирҳо фаромӯш накунед. марамат бардаро Mercedes E-Class 212 кузов, корейский вариант, корейскиҳо медонед хитон бардаро гарени тоза мешаванд нозада. ҳозир як нархи соз мемонем, бо биён пеш савдо кунед, таъинировка ҳуҷҷат утил 4 моҳи дига мондагия. солаш чанд ака? 2010 сол бардаро, бамперои пеш партроника, марҳамат ҳолати бамперои қафо ҳам датчик партроника, номеро падарка. марҳамат ҷош камтар тангтаракаш, саратса дорен, навор хубия. дарои қафо электропакет мебел салон, салонш гарени тоза, кожни салонай бардаро. корейскиҳо чун тоза мешаванд бардаро. 4 дар электроскаменко лифт, ду тарафа мултирул, рулш липсток, коробкаш хай вариатор мешаванд ё бардаро, ҷостик, ана климат контрол бардаро, дугзони климат контрол доранд. биё капочак шо.
Марамаз як олати ана мотор шамидем бардаро. Абиё мотор 7.5 6 цилиндра бардаро 2 веде 4 веде. Хулас марамат олати фартуки пеш нозада. Фукш гарен тоза диден састани машин чихелай бар. 2 веде 4 веде. 2 веде буде бо тим бол 2 веде ҳам расходуч камай ҳам шустрия бардаро. Наш 115000 гуфти ака. 115000 сомон боз муомила меша варианти алиш аст ака. Варианти алиш нест пули нах бардаро рақамо табуга ака. 904 44 42 24 марама рақамо зер наводай занг зани алоқа дабрӯин.